далер ҷумъа вазири энержӣ ва захираҳои оби тоҷикистон ваъда дод ки моҳи феврали имсол вазъи дастрасии мардум ба нерӯи барқ беҳтар хоҳад шуд. ӯ ин нуктаро рӯзи 30 январ ҳангоми як нишасти хабарӣ дар душанбе баён дошт. сатҳи резиш дар дарёи вахш ва сатҳи об дар обанбори баҳри кабуд, яъне дар нерӯгоҳи норак, мо дар назар дорем ки дар моҳи феврал албатта таъмини нерӯи барқ куллан беҳтар мешавад. чунин изҳороти вазир дар ҳоле садо медиҳад ки сокинон аз ҷумла бархе корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ шикоят мекунанд ки шабонарӯзе аз 4 то 6 соат бо барқ таъминанду халос. корбаре бо номи Саид дар шабакаи фейсбук навиштааст: дар ноҳияи ҳамадонӣ 2 соат саҳар ва 3 соат бегоҳ барқ доранд. айни чунин шикоятҳо дар гузаштаам буд. далер ҷумъа вазири энержӣ ва захираҳои оби тоҷикистон дар посух ба пурсиши радиои озодӣ ки чаро вазъ чунин аст ҷавоб дод ки дар мавриди риоят нашудани реҷа сокинон метавонанд ба шабакаҳои тақсими барқ муроҷиат кунанд. тибқи иттилои расмӣ сокинон саҳар аз соати 5 то 8 субҳ ва бегоҳ аз 18 то 22, яъне 7 соат бояд бо барқ таъмин бошанд. бори охир рӯзи 28 декабри соли 2024 Эмомалӣ Раҳмон раисҷумҳури Тоҷикистон дар ҳузури вакилон гуфт, то моҳи майи соли 2027 норасоии нерӯи барқ дар кишвар пурра бартараф ва Тоҷикистон ба истиқлоли комили энержӣ ноил мегардад. вазири энержӣ шарҳ дод ки чӣ гуна метавон ба чунин ҳадаф расид. силсила лоиҳаҳои бузург амалӣ шуда истоданд. аввалан ин худи ба кор даровардани дастгоҳи сеюми нерӯгоҳи барқи обии Роғун мебошад. иқтидори нерӯгоҳ 3 маротиба зиёд хоҳад шуд. ба назари ӯ бунёди нерӯгоҳи себзор ва таҷдиди нерӯгоҳҳои Нораку Қайроқум ва Сарбанд низ дар даст ёфтан ба истиқлоли энержӣ мусоидат хоҳанд кард. Эмомалӣ Раҳмон дар соли 2018 ҳангоми ба кор андохтан як чархаи нерӯгоҳи Роғун гуфта буд ки дигар дар Тоҷикистон камбуди нерӯи барқ ба афсона табдил хоҳад ёфт. вале аз он замон то кунун ин афсона воқеияте ки ҳар сол дар Тоҷикистон ҷорӣ мешавад. мушкили таъмини сокинон бо барқ ҳамасола дар фасли сармо шикояту нигарониҳоеро ба миён меорад. тибқи иттилои расмӣ дар соли 2024 дар кишвар беш аз 22 миллиард киловатт-соат нерӯи барқ тавлид шудааст.